Чашмҳоят зодгоҳи меҳрубонӣ, ҳарфҳоят хирмани гулбаргҳои парниёнӣ. Чеҳраи бисёр гармат мазҳари ҷазби ниҳонӣ. Байни мо осонфаромӯшон, байни мо арзонфурӯшон, дар фиребистони рӯбаҳсирату мӯйнапӯшон як ту медонӣ баҳои дӯстро. Оре, як ту медонӣ, як ту медонӣ нишони он гули беномро, як ту мефаҳмӣ садои рафтани айёмро, як ту медонӣ ки вақт қутии консерв нест, як ту медонӣ ки вақт қутии консерв нест. Вақт кайҳони азими тундгард аст. Осмон баромаду рафти башар бисёр хунсард аст. Лолаҳоро, қалбҳои раҳбараҳ афтодаву хунбастаро меравӣ, дар кӯлбори сурхи дил ҷо мекунӣ. Марьями Марьям, вале кори масеҳо мекунӣ. Аз ману ту он чӣ мемонад, ҳамин якчанд ҳарфи меҳрубон аст. Зиндагонии ту як барнома дорад, арҷ, арҷи рӯҳи инсон аст. Пас биё дар субҳу шоми сафҳагардон боз ҳам нақши пои хона бигзорем. Пас биё дар зери чархи субҳгардон боз ҳам он чиро шоиста бошад дӯст дорем, дӯст дорем, дӯст дорем.